Assalomu alaykum. Laboratoriya javon, yosh. Men имрӯз ба ҳамаи шумо кадом пробирка чихи анализ гирифта мешавад гуфта мегузорам. Хуб, якумаш ин ки ин пробирка ё ин ки найчи шиша барои махсус вакуумни буда, ин барои таҳлилҳои биохимикӣ ё ин ки таҳлилҳои иммуноферменти, яъни ифа истифода бурда мешавад. Асосан ин қайна дида истодед, ин 5 мл будад. Хуна барои гирифтани хуни варидӣ ё ин ки венагӣ, аз вена хун мегирем. Барои ин мо ба зарур аст. Хуб, бабочка, яъни сӯзанчаи махсус зарур буда. Ина мегириму манамин сӯзане ки манамин сиёҳи ғафсша инҷоба манамин инҷаш ба инаша мезанем. Инаша вай ба тарафи раги одамба, яъни вени одамба мехалем. Хуб, инаш пробиркаи махсусе ки барои таҳлил намудани коагулограмма, яъни фибриноген, АЧТВ, индекс протромбин, вақти протромбин, вобастагии протромбин, МНО, кивик истифода бурда мешавад. Ғайр аз вай анализҳои дедимир ҳаст, яъни хуна ғавсии суйуқиша мефаҳмад. Барои манамин пробирка гирифта мешавад. Хуб, ин пробиркаи махсусе ки барои таҳлил намудани таҳлили умумии хун, яъни барои шах дуруни ин ба хун лахта намешавад, яъни шах шуда намемонад. Ин таркибаш ба дар девори ин манамин доначаин ваи маҳлули махсус, ин таркибаш триллион Б, ё ин ки раствор, ё ин ки маҳлули триллион Б ам вале бо гуфта мегузарам, махсус дорад.